Ассалому алейкум мардуми тоҷики Тоҷикистонӣ, умедворум созен тенҷен, ай Маккаи мукаррама ай овоз. Мо ҳами якчанд вақт ғайбату тӯҳмату ҳами гапҳои ношоями ҳамватанои худмона нисбатмон дар ҳамиҷа гӯш кардему, хомӯш истодем. Баъдан ува буд кардан раунд гуфтан мо сар кардем. Ин ҳами Исмоили тоҷик меган, ин ҳамиҷа ҳаҷ меёра мардума. ҳаму оиди Қуръон, ҳами Қуръон, ҷои намоз, хурмо хайр кардани мо як галае больше претензия кард. Анаки навбат ба мо расид, мо ҳам сишики бад нестем. Ковшур кардем то размери қол шона ёфтем ки чӣ қадар ай размериш. Ин ҳами Исмоили тоҷик, мақсад задем биромадем $1100 максимални $1100 бози доллар поён хамидагай $10,000 сомони тоҷикӣ мешава. Ба ҳамаш, ба билет, ба виза, ба фундуқ, ба гостиница, ба хурду хӯрок, ба ҳамаш сари ҳар як нафар ҳоҷӣ $10,000 сомон мешава. И бо 35 рӯзаҳай. Ав гирифтаи $18,000 сомон мондагиай. Эрӯд сиёҳ да номус, да нанг, да виҷдонат бимезм охие. 10 сомоне ки мо дар Қуръон илова кардем, 10 километр гирифтем, пиёда бурдем, айноми мардум хайри ҷория кардем, да хизматрасонимон 10 сомон мондем, ту гап ёфтиву мора як гала тӯҳмати ноҷо кардӣ. ие ки да ҳар як нафар ту 8,000 сомонӣ мемонӣ, ягон проблема нест. Агаре дар пешим Қуръон ай мардум, агар дурӯға бугум худованд 1 соат умрм ната. Ҳамин як ба як дар сари ҳар як ҳоҷӣ намона, бар падаром наълат боша. Бо мегира дига фундуқора, дига гостиницаҳои замонавии соза мегира да мардум нишон метиҳад, рӯи пашона сиёҳ мекунанд, нишон метиҳанд, меёранд да я Шри-Ланка мардума ҷо мекунанд. Фундуқа бини гостиницае ки ҳоҷиёра ҷо кардагиай. Тоба мекунӣ, валлоҳ да боло як харсангай да гирду атроф ҳама мусуркай. Аллоҳ шоҳидай, валлоҳ билло таллоҳ. Мардум дода нашен, бо куҷо ҳамое ки рӯи паш сиёҳ я мутилаай меринаву гӯшабори мардум мекуна. Ҷазакаллоҳу хайран.